даҳҳо нафақахӯри ҷамоати даҳанаи шаҳри Кӯлоб мегӯянд 6 моҳ мешавад ки аз нафақаи ҳар нафари онҳо 100 сомонӣ маблағ боздошта шуда ба дасти пиронсолон танҳо маблағи боқимонда баъди иқтисори ин маблағ супурда мешавад. дар бораи вуҷуди чунин иқтисор дар нафақаашон ба гуфтаи онҳо ҳудуди 100 нафар шикоят доранд ва мегӯянд бори аввал аст ки дар муддати 6 моҳ мунтазам дар рӯбарӯи чунин ҳолат мемонанд. одинашон нуров сокини деҳаи чинори ҷамоати даҳанаи шаҳри Кӯлоб яке аз онҳост. рӯзи 23 октябр дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт ҳар моҳ аз давлат 258 сомонӣ нафақаи пирӣ мегирифт, аммо аз моҳи май ба ин су 100 сомонӣ нафақаи ӯ боздошта мешавад. Ва кадом мақсад гарондан ягон документи сабета мо надидем. Суроғ кардем, ягон документ нишон дода нашуд. Ман прокурор да арз кардам. Арз кардаги мо рафта санҷидааст ҳамун гапое ки раиси сабес гуфт, ҳамун гапора ба ман гарондаи додааст. одинагул мирзоев як зани дигари нафақахӯр аст ки худро ҷабрдида медонад. вай дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт мақомот ӯ дигар нафақахӯронро соҳиби саҳмин замин гуфта нафақаашонро мегардонад. одинагул мирзоев гуфт ки ӯ баъди кор ба ҳайси фарош ба нафақа баромад ва намедонад ки кай соҳиби саҳмияи замин шудааст. шинакам 200 сум мегирифтам, 240 сум буд, 50 сум буд, ина гардонданаш 100 сум мегирифтам. Не сам дорум, замин ина 15 сотиқа надорум, бачам ҳеҷи надорум. Якам пирина пири баъза буд сағлебе такадама, не ҷой кор дора, не раҳ дора, не ҳеҷи намо рӯбаму 100 суми пенсия набуд. дар шаҳри мақомот ба шикояти пиронсолон гуфта мешавад ки ҳеҷ ҳолати иштибот, тақаллуб ва ё хилофкории дигаре ошкор нашудааст. аз ҷумла додситони Кӯлоб дар пайи шикояти пиронсолон посух додааст ки мушкилӣ дар гузориши нодурусти раҳбарияти хоҷагии деҳқонӣ дар бораи аъзои он буд ва ба ҳамин хотир ҳоло мақомот ҳаҷми барзиёди нафақаи аъзои ин хоҷагиҳои деҳқониро бозпас мегирад. боздошта шудани нафақаи баъзе аз пиронсолони ин ҷамоатро аз раёсати агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи шаҳри Кӯлоб тасдиқ карданд. шовали абдураҳмонов як масъули ин идора ба Озодӣ гуфт ҳар моҳ на 100 сомонӣ балки ҳудуди 40 ва 50 сомонӣ аз ин сокинон баргардонда мешавад, вале ҷузъиёти қазияро шаҳр надод. ӯ танҳо гуфт ки додситони аллакай ин қазияро санҷида баромадааст ва дигар зарур намедонад ки чизе дар ин маврид гӯяд. давлатманд пиров раиси хоҷагии собиқи Ҳасанов Ҳисайн дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт ки хоҷагии онҳо соли 2012 барҳам хӯрда буд ва ӯ ҳайрон аст ки чӣ тавр пиронсолон барои узви ин хоҷагӣ будан ҳоло ҷаримабандӣ мекунанд. лутфулло абдуҷабборзода ҳуқуқшиноси мустақил мегӯяд ҳар фард ҳуқуқ дорад ки дар сурати вайрон шудани қонун аз болои он шикоят кунад. зимнан нафақахӯрон мегӯянд ки дар сурати барқарор нашудани нафақаи ночизашон ба президент шикоят хоҳад кард то ҳақро ба ҳақдор расонад.